салом мухлисони барселона ва канали барсатиҷӣ. Рафиня бозингари бо маҳорати бразилӣ ки ҳамин тобистон ба барселона гузариш кард, аллакай аз аввалин бозиҳояш ба даста таъсири мусбӣ расонида ҳунари зебою голҳои муҳимаш каталониҳоро чандин маротиба сарболо аз майдон берун кард. Дар бозии охири барселона пеш аз таътил барои ҷоми ҷаҳон маҳз ҳамин бозингар голи ғалабаовари каталониҳоро ба самар расониду тафовути имтиёзҳоро аз Реал Мадрид зиёд кард ва даста бо рӯҳияи хубе бозингаронро ба тими мунтахабашон гусел кард. Имрӯз мо тасмим гирифтем челленҷи 90 сонияро бо Рафиня пешкаши шумо гардонем. Аз шумо чун ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад наворҳои ҷолиб пешкаши шумо кардан. Акнун барояд шинеду бинед ки Рафиня чӣ ҷавобе ба саволҳои шавқувар медиҳад. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. Тамошои ҳама рақобатҳои варзиширо бо хизматрасониҳои шарики мо Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонеду аз коэффициентҳои баланд ён истифода бурда фоидаи пулӣ ба даст оред. Дар Ягекс регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди барсатиҷӣ. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Салом дӯстон, хуш омадед ба челленҷи навбатии 90 сония. Имрӯз Рафиня бо мо аст. Чӣ хеле ҷура? Хубам. Дар ҳаяҷон вале хуб. Барои челленҷи қадар дар ҳаяҷонӣ? Бале. Парво накун, ҳама бозингарон инҷо иштирок карда буданд. Мо ҳатто рейтинги худро оиди челленҷ дорем. Ин дебюти ту аст. Агар омода бошӣ, сар мекунем. Рафтем. Дӯстон, пеш аз оғоз гуфтан мехостам ки ба канали барсатиҷӣ обуна шавед ва лайк гузоштанро фаромӯш накунед. Рафиня, мо омодаем. Агар вар омода бошад, саволро пешкаш мекунам. 3, 2, 1. Ту хушбахтӣ? Ва. Суръати баланд ё дриблингатро интихоб мекунӣ? Суръатамро. Дар куҷо ба дунё омадӣ? Порто Алегри. Дар мунтахаби Бразилия дӯсти наздикат ки аст? Алекс Телес. Идоли ту дар кӯдакият кӣ буд? Роналдиньо. Қадат чанд аст? 1.76. Калимаи дӯстдоштаат? ғалаба кардан. Бо хави суҳбат писандат аст? Бале. Премер-лигаро бо як калима фаҳмон. Намедонам. Саг ё гурба писандат аст? Сагҳо. Хетрик кардан ё дар дақиқаи охир гол задан? Голи охирро задан. орзуи калони ту? ғолиби лигаи чемпионҳо шудан. хурдан ё хоб рафтан? хоб кардан. ҷои дӯстдоштаат дар Барселона? Камп Nou. Дар идҳо куҷо рафтанро дӯст медорӣ? Бразилия. киви ё себ? Себ. аз парашют паридан мехоҳӣ? Албатта. дар кӯдакиат чӣ орзу доштӣ? Футболбоз шудан. стили кӣ дар даста зебо аст? стили чӣ? мӯи сар. Намедонам. бозиҳои компютериро дӯст медорӣ? мусиқии дӯстдоштаат кадом аст? онҳо бисёранд. сомонаҳои иҷтимоӣ истифода мебарӣ? Кам. бич ё кӯҳистон? Бич. бо кадом собиқ бозингарон бозӣ кардан мехостӣ? Роналдиньо. дӯстон, ман мехоҳам ба шумо бигӯям ки 5 канали асосии YouTube якҷоя шуда канали Телеграми худро таъсис доданд бо номи Utka Games, ки чандин сари сол мешавад ки бозиҳои футболиро таҳлил мекунад ва дар айни замон беҳтарин канал дар Telegram дар соҳаи букмекерӣ ба ҳисоб мераванд. Он ҷо бисёртар прогнозҳои бепул гуфта мешавад ва аз ҳама муҳимаш ғолиб мебароянд. барои ҳамин тестарак ба силкаи дар зери описания буда даромада дар Telegram ба канали Utka Games обуна шавед ва бурд намоед. Кабуд ё сурх? Сурх. ҳолати фаромӯшнашаванда Болитский дар ёдат аст? Вақт тамом шуд. бозии охир. саволи дигар, инаш ҳисоб не. ба фикрат чанд ҷавоб додӣ имрӯз? 12? бештар. 15? боз бештар. 23 то. дебюти хубе доштӣ. чӣ гуфтан мехоҳӣ? бале, ҳамааш хуб гузашт. ман бояд испаниро хубтар омӯзам. бале, мо оиди Рафиня чизҳои навро фаҳмидем. як-ду калима коммент гузоштанро фаромӯш накунед. ва то боздид, кулес. дӯстон, худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. то боздид.